Ман? Чунки Калтакеласро ягона полисе ки дастгир карда буд ту будӣ. Ман одами қонун ҳастам. Як ҳаёт ту бар ин одамҳоро ба маҳбас фиристонидам. Чаро барои ту кор мекардам? Боз бо Калтакелас? Агар хоҳӣ бачаҳо туро то назди даромадгоҳи маҳбас баранд. Чашми маро бо ҳамин хел афсонаҳоят мехоҳӣ тарсонӣ? Бубин, ба ту таклифе мекунам ки ҳаргиз рад карда наметавонӣ. Чӣ будааст? Ё Худоё, инҳо дар дарун чӣ гап зада истоданд? Агар ба сари Онал паронанд ҳам ба ман кор намегиранд. Ба ӯ чӣ таклиф мекарда бошад? Ба маҳбас рафтан намехоҳад ин девона. Бубин Онал, агар таклифамро қабул карда як сол барои ман кор кунӣ, охирон вазифае ки ба ту медиҳам Калтакеласро куштан аст. Ӯро ки куштӣ, дар хориҷа барояд суратҳисоб кушода ва шиносномаи нав медиҳӣ ва бо ин шиносномаи нав зиндагии наватро оғоз мекунӣ. Тамом, қабул мекунам. Аммо баъд аз як сол Калтакелас аз они ман мешавад. Фаҳмо, Калтакеласро биёред. Онал таклифи моро қабул кард. Чӣ? Як сол барои мо кор мекунад. Қабул кардӣ? Девона ҳастӣ ту. Чӣ дард дорӣ? Чаро қабул кардӣ? Барои ман таклифе карданд ки рад карда натавонистам. Онали абла. Аввалин вазифаатон. Чӣ? Монализа? Монализа гуфтӣ? Ин расм барои як намоиши махфӣ ба Истанбул оварда мешавад. Не, Касе аз ин хабардор намешавад. Танҳо одамҳои махсус бо даъватнома онро дида метавонанд. Оҳ, Баъд Онро дуздида ба ман меоред. Аҷабо, шумо чиҳо гуфтанатонро медонед? Ин чӣ хел кор аст? Ман ба маҳбас баргардам хубтар аст. Бе ин ҳам агар ин корро кунам ба маҳбас бармегардам. Он тарафашро шумо медонед. Кор ҳамин аст. Дузд ана ин аст. Вай равад. Ман ӯро ғам медиҳам. Дуруст мегӯяд. Ӯ маро ғам медиҳад. Ин бо ман наояд. Хубтараш ӯро ба маҳбас равон кунед. Ман худам танҳо медуздам. Танҳо медуздидааст. Танҳо мошини варзишӣ дуздида метавонӣ. Писарам, ин кор аз корҳои мекардагии ту бузургтар аст. Ин корро ман худам танҳо мекунам. Ҳунар, ту ба девор баромада ба дарун даромада наметавонӣ. Мисли ту бар инҳо танҳо гап зада метавонад. Ту чиҳо мегӯӣ? Дурӯғ мегӯям агар. Аввал як ба афтат нигоҳ кун. Ё Худои меҳрубони ман, ту мисли комиссаре ҳастӣ ки аз қонун мегурезад. Мефаҳмӣ ё не? Ту чӣ мегӯӣ? Сарамро вайрон накун. Акнун сафсатаро бас кун. Ту полис нестӣ. Дар гап заданат бо диққат бош. Дастатро гир. Гап занам чӣ мешавад? Ҷаноб, шумо боварӣ доред ки ҳар дуи онҳо якҷо кор кунанд? Дӯстии бузург аз нафрати зиёд оғоз меёбад. ҳаракат мекунам. Чӣ қадар мавъизаи зебо кард. Раҳмат акай Ҷавҳар, худо аз шумо розӣ бошад. Дар ҳақиқат шогирди раҳматӣ домулло буданатро исбот кардӣ. Хуш ба ҳолат ҳиҷрӣ. Маро хурсанд кардед амаки Халил, худо аз шумо розӣ бошад. Машаалло, машаалло. Маро бинед, ин устод Аҳмад куҷо рафтааст? Ба худо ин чӣ хеле маълими динай. Ари маъруф тамом нашуда хез бир рафт. Беақле чи? Ё худоё, ё худоё, тавба, ҳеҷ чизашро нафаҳмидам. Ба ин устод Аҳмад аз домуллозиё як зарра илм ҳам насибаш нагаштааст. О ин чӣ хел кор аст? Шом шом бахайр акай Канон. Шом бахайр бародарам Ҳиҷрӣ. Забонат хаста набошад. Қиссаи пайғамбарамон ҳазрати Юнусро чӣ қадар зебо нақл кардӣ, а? Астағфируллоҳ акай Канон, худо аз шумо розӣ бошад. Раҳмат. Мошалло, мошалло. Номат Ҳиҷрӣ буда? Бале. Бародари азизам, амри маъруфи хуб кардӣ, даҳона дардро набид. Раҳмат, худо аз шумо ҳам розӣ бошад. Ман меравам, агар хоҳед як ҷой равед. Худо дуои ҳамаи моро қабул кунад иншоалло. Ман Омин, омин ё раббил оламин. Ҷаноби Канон, шом бахайр. Шом бахайр. Ташаккури зиёд. Шом бахайр. Майлаш, хуб. Шом бахайр. Роҳатон сафед. Мошалло, домулло шуд акнун. Бачаҳо, ман бояд Ҳиҷриро хонадор кунам. Худованд ба ман лутф карда, шифо медиҳад, хуб мешавам. Баъдан бонуро ба занӣ мегирам. Акай Канон, мо инҷа безан бигардему шумо Ҳиҷриро хонадор кунед. Ин хеле намешавад. Чаро нашавад? Хонадоршавӣ баракат дорад. Ҳиҷрии муҳтарам бар ин бача чаро аз баракат маҳрум? Хай майлаш. Акай Канон, барои он ки Ҳиҷрӣ хонадор шавад, аввал бояд аз саволҳои бемаънияш халос шавад. Дамадро гир. Ба кори хайру муборак нахандед. Ман Ҳиҷриро хонадор мекунам. Боз ба духтари Ҳуснии девона медиҳам. Ҳуснӣ? Ба духтари девонаи Ҳуснӣ? Бале. Эътироз накунед. Рафтем. Пагоҳ барои хозгорӣ ба хонаи Ҳуснӣ меравем. Рафтем, рафтем. Дидӣ киро мегӯяд? Э гумшан. Лаънатӣ, аз паси ту чизҳое ки ба сарам наомад. Боз аз паси ту шуда ман дузд мешавам. Корро бибин ба сарам чиҳо омад. Ҳама чизро дуюмаш ҳам ҳаст, онам ҳаёт аст. Аз паси ту шуда ҳабс шудам, аз вазифаам мондам. Ҳозир бошад дузд шавам. Ман хостам ки аз пушти ман биёӣ, онам. Акнун шод ҳастӣ? Чӣ хел аз пасат намешудам. Ман полисам, полис. Ҳоло ҳам полисам мегӯяд. Акнун ту полис молис нестӣ, онал. Аслиашро ки гирифтед, ба ҷояш ин нусхаро мегузоред. Ин расми Монолиза бисёр пурқимат аст. Бо диққат бошед, зарар набинад. Даъватномаҳои намоиш ба номи шумо равон карда мешавад. Не. Барори кор. Чӣ хел яъне? Аз ростӣ медуздем? Ба ман чӣ хел дурӯғ гуфтӣ, Зуҳро, а? Бобоҷон, ман дурӯғ нагуфтам ку, фаҳмондам ку. Аҳмад Шимшек хостааст ки бо ман вохӯрад. Хоҳиш кард танҳо субҳона хӯрем, ҳамаш ҳамин. Ба ман дурӯғ нагӯй. Бори дигар агар калтаки Бе ин ҳам ман дӯст дошта дорам. Карим, чанд рӯз пеш ман дар хобам гап зада будам ку? Ана ҳамон Карим бобоҷон. Карим. Вай Карим, ин Карим. Зуҳро, сафсатагӯиро бас кун. Ту киро фиреб медиҳӣ, ҳа? Астағфирулло гӯед бобоҷон, ин хел нест. Ман фиреб намекунам. Маро бовар намекунед, ҳамин хел не бобо? Майлаш хуб. Ман ин хел бошад шуморо бо Карим шинос мекунам, худатон хоҳед дид. Бин Зуҳро, ман ину онро намедонам. Туро охирин бор огоҳ мекунам. Агар калтаки ласро бори дигар ҳамроҳи ту бинам, ӯро мекушам. Фаҳмидӣ? Мисли ҷин ҳама чизро медонад. Чӣ кор кунам? Кани гап зан? Эй башараф, яки як бор он духтар чӣ хел бо ту дӯст шуд? Кани гап зан? Субҳон шуд, тамом мефаҳмонам ҳамаашро. Ором шав. Исто, нагурез. Инро бубин ҷаноби Ҳунар. Ту солҳои дароз аз паси ман давида пеш кардӣ. Дузд гуфта туро ба маҳбас мепартоям мегуфтӣ. Ҳозир бошад омада бо ман барои дуздидани як мусаввара рафта истодаӣ. Эй Унал, ин кор барои мо нест. Биё ҳоло ки имкон аст аз ин кор даст кашем. Чӣ қадар одами нофаҳм ҳастӣ, а? Ту чӣ ин қадар тарсида истодаӣ? Касе ки надонад фикр мекунад ки бори аввал медуздӣ. Ин кор дигар аст. Ҳозир мо барои дуздидани мусавварае меравем ки муҳофизи зиёд дорад. Ғайриимкон аст. Келас, ман намедуздам. Охир ту медуздӣ, ман назорат мекунам. Назорат мекардааст. Ай қурбони назоратҳои ту шавам. Ту ин расмро нағз бидор. Ман дигар аз ту ҳеҷ чиз намехоҳам. Шуд, тамом, ман медорам. Чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор кунам, Унал? Хунук хӯрдам. Кори ҳамешагиамро мекунам. Э, келас, полис ё ягон кас мебинад озер. Ин хел мешавад магар? Мо комиссар Уналро бо таксӣ ба хонааш равон мекунем. Э, худоё, тавба. Зуд каме мунтазирамон кард. Тоқат кун ҷаноби Унал. Яъне ту девона ҳастӣ. Яъне савор шав. Кани гап зан, бигӯ. Чӣ кор кардӣ духтарро? Гап зан. Девона ҳастӣ ту магар? Девона? Духтар маро интихоб карда бошад, айби ман чӣ? Ҳарат карда? Ӯ ту бар ин ҳайвонро чӣ хеле интихоб мекунад? Кани гап зан. Гӯш кун маро, девона накун. Ана, полис омад. Чӣ гап, ҷанҷол доред шумо? Не, не, мушкилие нест. Бо рафиқам гуфтугӯ дорем камтар. Ташаккур, шом бахайр, ҷаноби полис. Маро гӯш кун, Субҳон. Дигар ин хел корҳои беақлона карда маро девона накун. Рафта дарсоатро хон. Хело шуд ки ману Сенаро ту нороҳат мекунӣ, аммо ман ба полис шикоят накардам. Пушаймонам накун. Э мардак, бо ин роҳ нарав, дар ин роҳ полисҳо местанд. Ё худоё, чӣ тарсида истодаӣ? Дар барамон як комиссари калон нишастааст. Э аблаҳ, боз маро масхара мекунад, а? Дар ин роҳ полисҳо местанд, мегӯям. Унал, ту хомӯш бош, ҳамаашро ман худам ҳал мекунам, майлаш? Э мардак, ба ту мегӯям полисҳо местанд. Чаро бовар намекунӣ? Э бача, охир ман ба ту гуфтам ки полисҳо местанд. Исто, исто, полисҳоро намебинӣ. Унал, ту гапи хунукатро задӣ. О, ана бин, рӯбароямон полис истодааст. Э ман туро. Тамом, тамом, ташвиш нашав. Шиносномаҳоро назорат мекунанд, дигар коре надоранд. Шом Бахайр. Шаҳодатномаи ронандагиатро ба ман деҳ. Албатта, шаҳодатнома ва шиноснома. Марҳамат, метавонӣ равӣ. Шом бахайр, хаста набошед. Оҳиста, надаро. Маро гӯш кун. Ман туро огоҳ накарда будам, ҳа? Ба ту нагуфта будам, ки бобоям фаҳмад, во мехӯрад, ӯро мекушад. Чиҳо мегӯӣ ту, а? Гӯё ҳама фикру хаёлаш дар Зиё аст. Ту рашк мекунӣ, ки Зиё маро дӯст медорад. Дардат ҳамин аст. Сафсата нагӯ, Зуҳро. Ту бобоямро намешиносӣ магар? Аҳмадро напаронда буд, такроран мепаронад. Намефаҳмӣ ту? Мелисҷон, ман ӯро розӣ мекунам, фаҳмидӣ? Ӯро бовар мекунонам, ки дигар дӯст дошта дорам. Ё худоё, девона мешавам. Э, Зуҳро, ту девона ҳастӣ? Бобоям бовар намекунад, магар намефаҳмӣ ту инро? Бовар мекунад. Гӯш кун, Зуҳро, Аҳмад агар зарар бинад, туро дафт мекунам. Баро, Онал, кани зуд баро. Аз пушти ту шуда дастгир шудем. Ман ба ту нагуфтам, ки ба ин роҳ нарав. Уф, сафсатагӯиро як су гузор. Парво накун, боз наҷотат додам. То вақте ки ман ҳастам, ту намемурӣ, Онал, парво накун. Э, калтакел аст. Ман ба ту нагуфтам, ки ба ин роҳ нарав. Дидӣ, ки дастгир шудем. Э, як маротиба шукр кун, як бор ташаккур бигӯ, ба худо дандонат намешиканад. Чаро ташаккур гӯям ба ту? Зиндагиамро тира карди, бешараф. Ту бояд аз ман ташаккур кунӣ. Дуо кун, ки туро накуштам. Ҳоло ҳам мекушам мегӯяд. Онал, э, биё монӣ. Акнун якҷоя кор мекунем. Ту бошӣ чӣ кор мекунӣ, а? Аз барои худо, ман бо ту чӣ хел кор мекунам? Чӣ хел ҳамкорӣ? Бо ту якдигар фаҳмӣ кардан ғайриимкон аст, дар фикрашам нестам. Э, хайр, акаҷон, ман хоб дорам. Ту ба хонаат рав, ман туро занг мезанам. Ба хонаат рав. Онал, аз барои худо чӣ истодаӣ? Ба хонаат рав, ба хонаат рав. Намефаҳмӣ гапро? Чӣ хел ба хона меравам? Ин хел бошад, меҳмонхона рав. Чӣ хел меҳмонхона, беақл? Агар пул надошта бошӣ, аз ман напурс, ман ҳам надорам. Маро медонӣ ку, аз корт истифодакуниро нағз намебинам. Барои ҳамин туро ёрӣ дода наметавонам, Оналҷон. Э, онато барад. Чӣ онато барад? Мақсад дорӣ, ки маро дар меҳмонхона полис дастгир кунад, ҳамин хел не? Ин чӣ алоқае дорад, худоё? Ин хел бошад, ба меҳмонхона бо шиносномаи сохта даро. Ин корҳоро намедонӣ магар? Каме саратро кор фармо. Хайр, шаб бахайр. Сами, хез, ба утоқам биё, бо ту гапе дорам. Сами, хез, бедор шав, гап задан лозим. Рав аз болои сарам, илтимос, ғам наде. Сами, хез! Худоё, амаки Акрам? Бале, амаки Акрам. Ба хайр аст? Ба хайр. Ба утоқам биё, бо ту гап дорам, зуд бош. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, худоё, ба хайр бошад. Ва ин дар чӣ шуда бошад? Чаро кушода аст? Эй, Онал, акаҷон, рав аз инҷо. Чаро омадӣ? Ба куҷо меравам? Ман ҳамин ҷо мемонам. Аз ин ҷо дида ҷои амн нест. Ё худоё, барои ту амн бошад, барои ман амн нест. Шаб хеста маро кушта метавонӣ. Дар ин ҷо хоб рафтанат мумкин нест. Чӣ шуда, тарсидӣ чӣ, а? Тарсидӣ? Одам магар аз ҳамкораш метарсад? Чӣ хел ҳамкор? Аз собиқ душман ҳамкор памкор намебарояд. Ҳар вақт ту ҳар кор карда метавонӣ. Барои ҳамин инҷо намемонӣ. Рав аз инҷо. Омӯхта шав, калтакелас. Одат кун, шогирдам. Чӣ гап аст? Ин дарро ту шикастӣ? Чаро ман шиканам? Левен шикаст. Чӣ? Кадом Левен? Левен дар хонаи ман чӣ кор мекунад, а? Ай, ин девона чӣ кор мекунад инҷо? Ман туро бастам ку, ӯро набаста будам ку. Шағол, ман туро занҷир кардам. Левент ки омад, ту Левентро бастӣ инҷо, айб шуд, ба ту мезебадӣ. Бин, ин дар ҳақиқат одами қонун аст. Ин хел мешавад магар? Хай, гапро дароз накун, ӯро кушода ба берун парто. Чӣ мегӯӣ, а? Кушо ӯро ба берун бурда парто. Боз аз корҳои ман истифода мебарӣ, а? Як лаҳза, аз барои худо Онал, каме ҳам бошад аз кори худат истифода кун. Кори худатро кун, мефаҳмӣ? Тамом вирвир карда сарамро гаранг накун, гапро дароз накун. Хастаам ман, рафта дар утоқи ту хоб мекунам. Ту боши ана инҷо хоб кун. Хайр, шаб бахайр, ман рафтам. Ё худоё, корашро бубин. Боз ба утоқи ман медарод, хонаи худаш барем. Ё худоё. Ман ҳозир инро дар ин вақти шаб инро чӣ кор мекунам, а? Уф. Каримҷон, хубам, ту худат хуб ҳастӣ? Каримҷон, пагоҳ бо ман вохӯрда метавонӣ? Баъзе аз масъалаҳоро суҳбат бояд кунем. Гапи телефонӣ нест, он ҷо гап мезанем. Тамом, ташаккури зиёд, то боздид. Ин корро бубинам. Аз инҳо мегурехтам, ҳозир дар хонаам ҳастам. Яке дар инҷо, дигаре дар дохил. Боварам намеояд. Ман дар куҷоям, а? Ман дар куҷоям? Парво накун, бародар, дар хонаи бегона нестӣ. Дар хонаи Аҳмад Шимшек ҳастӣ. Аҳмад Шимшек? Ту ҳастӣ? Бале, бале, манам ман. Ман дар хонаи ту чӣ кор мекунам, а? Сардорам маро дар инҷо занҷирбанд карда буд. Ба ёдам омад, ин кори ӯ аст. Мекунад? Мекунад, ба худо мекунад. Ӯ девона аст. Ҳама корро мекунад. Аммо як чизро ман нафаҳмидам. Сардорамро дар инҷо ки занҷир карда буд? Вақте ки ман дохили хона шудам, дасту пои сардорам бо занҷир бастагӣ буд. Дуруст мегӯед, дуруст. Ман занҷирбандаш кардам. Ба хонаам зада даромад, мисле ки ӯ аз куҷои гурехта омада бошад. Зарарам мерасонад. Ман ҳам маҷбуран, мебахшед, ӯро занҷирбанд кардам. Ака Аҳмадҷон, эҳтиёт кунед ки сардорам рӯзои ахир бисёр бисёр девона шудааст. Бале, бисёр хатарнок. Ман поятро бай кунам, кушоям. Марҳамат, ҷаноб. Раҳмат, бародар. Без ба қафомат бихезам. О, сарам ба худои гишнагиро тоб мехӯрад. Дар ҳамон ҷои хоби худат, Аҳмадҷон, камтар хоб кунам, ба худ биём, баъд майда майда мерам. Не, не, яъне маро бубахшед. Вай, маро бубахшед, ҷаноби Левин, дар дохил меҳмон дорам. Айб мешавад, меҳмон хоб аст. Фаҳмидам, Аҳмадҷон, фаҳмидам. Ошава, мон тоқа тоқа меёри, а? Ё худоё, ин чиро фаҳмида бошад? Шояд ин беақл фикр кард ки ба хона духтар овард. Хай, Аҳмад Шимшек, ман ба хона меравам. Лекин бо диққат бош. Аз онали беақл ягон хабар шуд, дарро ба ман дар тамос шавед. Ман ӯро бояд дастгир карда ба маҳбас равона кунам. Фаҳмидед маро? Тамом, тамом. Чизе шавад ҳатман хабар медиҳам. Гап нест, хуш омадед. Гап нест, шири нари ба худо. Ташаккур. Ошно, ту чӣ кор карда истодаӣ, а? Оналро наҷот додам. Аммо барои ӯ хубӣ фоида намекунад. Фурсат ёбад маро мекушад. Чораашро дидан дар кор. Гӯш мекунам, амаки Акрам, омадам. Калтаки ласро мепаронӣ. Нафаҳмидам. Калтаки ласро мепаронӣ гуфтам. Набираҳоямро раҳо намекунад. То вақте ки ӯ зинда аст, ман роҳат ва оромӣ надорам. Аз пагоҳ сар карда Зуҳроро назорат мекунӣ ту. Калтаки ласро ки дар бари хонум Зуҳро дидӣ, ӯро мепаронӣ. Чӣ кор мекунам? Мепаронӣ. Шуд Онал. Одами ту рафт. Инро бубин, кайҳо боз хобаш бурдааст. Юф, ба ин набояд бовар кард. Дарро қулф кунам чӣ? Не, хайр, кушода монем коре намекунад. Ё Худоё. Мепаронӣ гуфтам, нашунидӣ? Амаки Акрам, ман нафаҳмидам, яъне ман киро паронам? Калтаки ласро. Ман ту паронам? Бале. Сами, ман ғайр аз ту дигар одами бовариноке надорам. Тургут одами Суқрот баромад, саги дуҷониба будааст, аммо бало ба сараш омад, мурда рафт. Сами, лутфан калтаки ласро куш. Амаки Акрам, ман ҳам мисли шумо аз он аблаҳи калтаки ласи нобакор нафрат дорам, аммо ман одам накуштам, ман қотил нестам. Сами, агар ӯро паронӣ, ширкат нисфаш аз ту мешавад. Дар куҷояш паронам? Дар пешониаш. Мушкиле нест. Хуб, окей. Хуб. Вау. Ин чист? Силоҳ. Инаш садопаскунак. Садопасткунаш хуб, албатта. Бесадо ва ором ҳал мекунӣ. Ту шери нарастӣ. Ғолибат муборак бошад. Мусаввараро бо расми ҳақиқиаш иваз карда, ҳақиқиашро гирифта аз он бино чӣ хел мебароем, а? Ақлам намегирад. Гарчанде ин мусаввараро афсарони Фаронса муҳофизат мекунанд, Монализаро барои хориҷа баромаданаш магар иҷозат медиҳанд, а, ака? Мо аз паси чӣ ҳастем нафаҳмидам. Ҷаноб, маъзарат мехоҳам, аммо ба мо ин расми Монализа чӣ дар кор аст? Рости гап нафаҳмидам. Мо бо расм коре надорем. Барои мо коди махфие ки дар он расм аст лозим. Фаҳмидам, ҷаноб. Роҳат ба охир расид, бешараф. Ман туро мекушам. Мур, бимур. Мур акнун. Туро мекушам. Мекушам. Куштам? Куштам! Куштам, охир куштам! Ой лаънатии бешараф, ту маро чӣ қадар азоб дода будӣ. Худо ҳамаи гуноҳҳоятро бахшад. Онал, ба куҷо меравӣ писарам? Ман садоро аз ғайб мешунавам. Ту намурдӣ? Ман намурдаам, Онал. Аммо шояд ту мурда бошӣ. Намурдам, зиндаам, намурдам. Бовар накун, Онал. Дар ҳаёт ба ҳама чиз ин қадар сахт мутмаин набош. Эй бешараф, ин қадар вақти зиёд нафас накашида чӣ хел зинда мондӣ? Э, ту ин гапҳоро як су гузор. Ин сирри кори ман аст. Эй лаънатӣ, маротибаи дигар ин сирри корият ҳам наҷотат намедиҳад. Сирри кориамро агар медонистӣ, ҳозир барои куштани ман аз хобат намехестӣ. Эй Онал, болиштатро гир, гарданат шахт нашавад. Шаб бахайр. Шаб бахайр. Хобҳои ҳиндист ки ба ту нест. Ором бош. Онали лаънатӣ. Амаки Акрам, чаро ин вазифаро ба ман додӣ? Чӣ хел одам мепаронам? Ин хона аст? Бародарам, бародар, бародарҷонам, туро кӣ куштааст, бародарам? Туро кӣ куштааст, бародар? Чӣ гап шуд? Ин чӣ хел хона аст, ки як бурида ҳам нон нест? Маро ҳам мекушӣ ту, акаи Онал? Ту девона ҳастӣ? Гумшав, гумшав! Чӣ кор мекунӣ? Намонде ки хоб кунам. Бародарам, ту намурдӣ? Чӣ хел мурдан? Беақл, чӣ хел мурдан? Онал туро накушта буд магар? Ин хун чи аст? Корди дасти ӯ чӣ маъно дорад? Ту чиҳо мегӯӣ? Девона ҳастӣ ту, хомӯш шав. Э, ё ин ки ҳардуятон якҷоя шуда маро мекушед? Ӯ ба худо дод мезанам, ёрӣ диҳед! Ёр! Дод назан, беақл. Чӣ хел куштан? Э, бизан, бизан, каллашро кан. Иншоалло ба хайр аст, Каримҷон, чӣ кор мекунӣ? Шояд одамҳои гуфтат аз пасамо назорат дорам. Ин ки аст? Зуҳро дӯстдоштаи нав ёфтааст чӣ? Калтакеласро чӣ шуд? Калтакелас агар Омода кардам. Дар хона нон нест. Як нафар мо рафта биёрад. Чӣ мара нигоҳ дорӣ? Худат бира биёр. Чаро ман мерафтам, а? Худоё тавба. Фақат ман барам биёрам, бира бур ту. Э, хомӯш шав. Хайр, Унал, худат рафта гир. Субҳонаро ман омода кардам. Шумо рафта биёред. Унал одам як кора кард, то охир ҳамон корро мекунад. Чӣ ба умеди мо мешавад? Мекушам. Хай майлаш, беаминам худам берун рафтанӣ будам. Зуд бош. Ба ман нигоҳ кун. Аз нонҳои болаззаташ гир. Нони дедонӣ? Гап нест. Хай зуд бош. Аммо тифалам бизан то омадани ман чой биҷӯша. Зуҳроҷон, ту дар асл дӯст дошта надорӣ, ҳамин хел не? Як кино дуруст фаҳмида рашк барад, боз ба сарамон бало нашавад. Не ҷонам, чӣ хел дӯст дошта? Надорам дӯст дошта. Бубахш. Лаббай ҷонам. Чӣ хел ҳастӣ? Туро ёд кардам. Ман ҳам хубам. Ту чӣ ҳол дорӣ? Э, напурс Зуҳрое, Монализа дарди сарам шуда. Монализа кист? Зуд ба ман бигӯ. Э, уф Зуҳрое, зане ки дар асри 16 зиндагӣ мекард, ба ӯ ҳам рашк мекунӣ? Дар асри 16? Тамом, тамом, ҷаноби Зиё, тамом. Ман ин масъаларо дида мебароям. Ҷаноб гуфтӣ? Бале, бале, ҷаноби Зиё. Аҳа, расми Монализаро аз назар мегузаронам. Чиҳо гуфта истодаӣ? Ҳамроҳат касе ҳаст? Бобоя дар наздат аст. Имшаб барои диданат меоям, бохабар бош. Ҷаноби Зиё, намешавад. Ин бегоҳ як маҷлиси муҳим дорам. Ман ба ту гуфта истодам. Меоям. Намешавад, ҷаноби Зиёҷон. Ман ҳоло дизайни рахти хоби шуморо тамом накардам. Агар тамом кунам, ба шумо хабар медиҳам. То боздид. Бобоят монеа шуда наметавонад. Имшаб барои дидани ту меоям. Ҳоло ҳам як чизро намефаҳмам. Ту медонӣ ки франсузҳо расми Монализаро ба хориҷа намебаранд. Ман чӣ медонам, ака? Ин кори сарватмандон аст. Ман ҳам нафаҳмидам. Гӯш кун. Ё ин ки он расме ки медуздем нусха набошад? Нусха аст, сохта аст. Барои ман фарқе надорад. Кори мо дуздидан. Муҳимаш ана ҳамин аст. Ин шом рафта макони мусаввараро аз назар мегузаронем. Омода бош. Салому алайкум, хушбуруто. Шумо бароҳат бошед. Ман ҳозир субҳонаро меорам. Раҳмат. Медуздем. Кори мо фақат ҳамин аст. Субҳона омода шуд, марҳамат. Муаллима бону, аз шумо як хоҳиш дорам. Бифармоед. Барои як бародар хостгорӣ меравед. Хостам шумо ҳам бо мо равед. Агар ҳамроҳамон як ҷинси латифи зебо мисли шумо равад, маро бисёр шод мекардед. Мутаваҷҷеҳ нашудам, ҷаноб. Муаллима, ин кори хайр аст. Моро наранҷонед. Лутфан биед ҳамроҳи мо равед. Хуб, майлаш. Марҳамат, муаллима. Ташаккур. Соз аю? Хайр, ҳамаш як тараф истад. Барон бо ин расми Монализа чӣ кор дорад? Гаранг кардӣ, Унал. Ман чӣ медонам? Ба наздаш ки рафтем, худат мепурсӣ. Дастгир нашавем, мепурсем. Албатта. Ту ҳеҷ парво надорӣ, яъне? Парво надорам. Ман инашро фикр намекунам. Ман кореро ки аз ман мехоҳанд, онро мекунам. Бақияшро ҳеҷ фикр намекунам. Парво надорам. Ба ман чӣ, э худоё? Э бача, ҳамин субҳонаро мехӯрен ё ки бихезем барем аимҷа? Бигирем? Чангакҳо куҷоянд, профессионал? Вилка бугӯ, бародар. Чангак мегӣ хиёли моҳигирӣ меравем. Беақл робин. Монализа? Чӣ? Монализа, Монализа. Чӣ хеле Монализа? Чӣ шуд? Кадом Монализа? Шавкат! А бача, чӣ девонагӣ дорӣ арда? Ту Монализаро сӯзондӣ, беақл! Монализа шебо? Ту чӣ кор кардӣ, беақл? Монализаро сӯзондӣ! Э, Монализаш ки ай? Барои як расми безеб шумоам не ки дар таги ӯ намемондам, оз қолин месӯхт. Месӯзондӣ, Шавкат! Қолинро месӯзондию ин расмро намесӯзондӣ! Аблаҳи лаънатӣ! Уф, як каме бодиққат бош. Салом алейкум, акай Канон. Алейкум салом. Устодамро надидед, бояд як савол пурсам аз ӯ. Устод инҷо нест, имрӯз намеояд. Мо бо ту кор дорем, Ҳиҷрӣ. Чӣ хел кор, акай Канон? Кори хайр, яъне туро хонадор мекунем. Чиҳо мегӯед шумо? Туро хонадор мекунем, писарам. Охир сину солат гузашта истодааст, вақташ расидааст. Чӣ хеле ки хоҳед бигзор ҳамон хел шавад, аммо ман бояд аз устодам як савол пурсам. Саволҳо намегурезанд, Ҳиҷрӣ. Саволатро баъд мепурсӣ. Ин кори хайр аст. Кори хайр мунтазир намеистад, ҳамин хел не? Майлаш, акай Канон, чӣ хеле ки шумо муносиб донед. Ака, чӣ пурсам? Ҳамин ҳиҷрӣ чӣ гуноҳ дорад ки духтари ҳусни девонаро метиша? Дигар духтар нестай? Чӣ айб дорад духтари ҳусни девона? Ӯ ранги бахи навчур навчур табашка як сарвайрон аст, сарвайрон. Э, девона бо ҳусни девона хонадор мешавад, бо духтараш хонадор мешавад. Беақл. Агар акай Канон гуфта истода бошад, дар ин кор ҳикмате аст. Ин хел фикр кун. Ҳикмат? Бахшиш, вай духтар бо писар шинос нест магар? Вохӯрда шинос мешаванд. Он тарафаш осон аст, хонум Бону. Кани роҳ гирифтед, меравем. Зуд бошед, рафтем, рафтем, рафтем. Не, баъди ту. Ҳамин мардум асри 16 то ба ҳозира ҳамин расма нигоҳ доштанд, ҳамин хел. Ин як занаки хушрӯ наёфтанд, ин афти ира бин, на қош дора, на миҷа дора. Нигоҳ кунед, нози хушрӯш мекунем. Камтар қошоша сиёҳ кунам, хушрӯ мешавад. Ба худо бародар, на хушрӯ шид. Қош надошт, ина қошуш кашидам. Биниш камтар каҷала буд, ростуш кардам. Мана рӯш донача донача надошт, кардам. Лавоша хушрӯ кардам. Кани ман бубинам, Шавкат. Ина бародар, биё бубин. Ба худо бисёр зебо шуд, дигаргун шудааст. Кани аз наздик бинам. Марҳамат, ака, бин. Чӣ хелай, бародар? Дидӣ, уна аҷоиб аст, а? Кани бинам. Ба худо мисли аслияш аст. Рассомиам, хондагиам. Боз наздиктар тамошо кунам. Беҳтарин шуд. Э, бача, меҳнатҳоро барбод додӣ, расво кардӣ ҳамаро. Хомӯш. Аз ростӣ бо ин хел рафиқи беақл доштанат зинда монданат мӯъҷиза аст. Медонӣ, а? Аммо ман ба мӯъҷизаҳо бовар надорам. Аз ин беақл дарҳол бояд халос шавем, вагарна сарамонро дар бало мегузорад. Чӣ кор мекунӣ ту, а? Силоҳатро поён кун. На, ту чӣ кор мекунӣ, а? Чӣ хел чӣ кор мекунам? Аз як беақл ҷонамонро халос мекунам. Бале, дуруст мегӯӣ, албатта. Ҷонамро халос мекунӣ аз. Э, бародар, бугӯ силоҳша ӯ тараф куна ки бомром гуручум дар гардани та. Хомӯш. Тамом, тамом, аз барои худо раҳояш кун, омода шав, меравем, вагарна ӯро мекушӣ. Касофат. Ҳа, изо кашиди акай онам, парон, ҳайвоне ку. Ин ду ҳарифа бин, як соат ман меҳнат кардам, барбод додам. Вақти хабаркашиам шуд. Алло, амаки Акрам, Зуҳро бо калтакелас не, бо дигар кас вохӯрд. Ман намедонам. Ба худо бисёр самимӣ менамоянд, мисле ки шӯхӣ намекунанд. Тамом, амаки Акрам, тамом. Оҳо, дар оғӯшгириҳоро бубинам. Вай, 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 Зуҳроро бубинам. Е шуд акнун кофист ин қадар оғӯш гирифти ту ҳам. Ташаккури зиёд. Ташаккур, духтарам, ба наздикӣ хонадор мешавӣ. Раҳмат, хола. Эй, гап нест, вақти як тамошода бисёр зебо ҳасти, бонуҷон. Ташаккур, янга. Раҳмат, духтарам. Акнун хабари хушро дода метавонем. Ҳуснӣ, бо амри Худо ва қавли паямбарамон дасти духтарат Мирайро барои писарамон Ҳиҷрӣ мепурсем. Акай Канон, Мирай ки аст? Духтаре ки ҳамсарат мешавад. Номашро намедонад? Он номашро дониста чӣ кор мекунад? Муҳим ишқ бошад, дигараш беҳуда аст. Баъдан мефаҳмад номашро. Ба ман бисёр некӣ кардаӣ, Канон. Ҳатто як ҷон аз ту қарз дорам. Туро ранҷондан намехоҳам, аммо ин кор дигару он дигар аст. Як духтар дорам ва ногуфта намонад, ки дар ин кор талаботҳои худам. Албатта, албатта, ин кор беталабот намешавад. Кани бигӯед, ҷавоне ки духтарамро мегирад чӣ ном дорад? Домло Ҳиҷрӣ. Ман. Ҳиҷрӣ, барои духтарамро гирифтан чӣ кор карда метавонӣ? Ҳама корро метавонад. Бисёр ҷавони боғайрат аст. Ҳиҷрӣ агар дӯст дорад, пурра дӯст медорад, то охир дӯст медорад. Ҳаминҷаша рост гуфти, акай Канон. Шуниди, Ҳуснӣ? Бо сухан намешавад, Канон. Барои духтарам мардро ба кала мегирад? Албатта мегирад. Одам барои ишқаш оташро мехӯрад. Мисли Фарҳод ба кӯҳҳо мебарояд, чашмаш ҳам кур шавад, бо қалбаш мебинад. Чӣ хеле ки мегӯяд, касе ки барои ишқ мемирад, ишқ ана он вақт ишқ мешавад. Яъне гуфтаниям ки Ҳиҷрӣ барои ишқаш ҳама корро мекунад. Бо гап нишон дода намешавад. Мисли қурутоб хӯрдан нест ин кор. Бояд инро исбот кунад. Масалан, аз ин тиреза худашро партояд. Чӣ? Чӣ гуфтӣ? Ҳиҷрӣ капа дудка. Аз тиреза? Бале, худашро партояд ва ишқашро исбот кунад. Чӣ гап аст? Ин чӣ хел санҷиши ишқ аст, а? Ҳуснӣ, ту дар набудани ман дар масъалаи талабот бисёр пешрафт кардаӣ. О, ин кӯдак чӣ хел худашро аз тиреза партояд? Акай Канон, дар чандум этаже? Панҷум. Дар якум нестем? Ором. Ман бо ошиқҳои сохта духтар намедиҳам, Канон. Дар аввал мегӯянд, ки ман барои ту мемирам. Нохост ягон кори мушкил шавад, тормоз. Ман бояд ишқи ҷавоне ки духтарамро ба ӯ медиҳам, бинам, бовар кунам, Канон. Агар самимӣ бошад, партофта ишқашро исбот кунад. О, ин намепарад, чунки аз баландӣ метарсад. Акай Канон, ман аз баландӣ наметарсам ба худ. Ҳамин хел нест? Пештар напурсидӣ дар ошёна чандум ҳастем? Ин хел бошад, силоҳро гирифта ба сараш паронад. Кани бинем барои ишқаш чӣ кор карда метавонад. Ҳаминаш намерасид. Не. Тамом, мепаронам. Силоҳатро гирам. Акай Канон, дидоро дар қиёмат. Сафсата нагӯ, ором шав. Ҳиҷрӣ, хата напарон, ки духтар ҳисни бева мешавад. Кандашро занад, бародари ман. Охи чапарона чӣ фоида, а? Ҳай! Кани парон, мардиятро бинам. Ҳиҷрӣ, меган номард бошу, зинда бош, фаҳмидӣ? Наки кора. Ай, ин худаш чӣ гап аст? Девона шудаед шумо? Ҳусни, девона девона аст, янга. Янга гуфтӣ? Чӣ? Аз куҷо бароварди ин янгаро? Ҳозир вақти ин гап ҳост, девона. Кани парон бинам. Ин чӣ корест ки шумо мекунед, а? Хонум Бону ҳақ аст, Ҳусни. Агар ин бача худашро паронад, ишқашро исбот карда, аммо худаш мебурад, боз духтарат мемонад. Ин корро мексикагиҳо мекунанд. Кани бинам, инаш инҷо гиря дорад, масалан. Механдидигаш нест, расон? Ҳаст, ҳаст. Кадомаш? Кани бинам? Барои мо ҳам механдидагиаш, ҳам гирякунандааш лозим. Гиря мекардагиро механдонем. Чӣ кор мекунӣ, Унал? Духтари обиро гузор инҷо. Ман Ализаро гирифта меравем, зуд. О, салом алейкум, Аҳмадҷон. Рӯз бахайр. Рӯз бахайр, рӯз бахайр, ҷаноби Левин. Чӣ хел ҳастед? Чӣ кор мекунӣ? Чӣ хабарҳои нав? Вай, вайро пурсидадим будам. Унал буд, кӣ буд, комиссар буд, ӯро дастгир кардед? Не, ҷаноб, мутаассифона дастгир накардем. Аммо агар ба зери замин агар дарояд, Левин ӯро ба берун мебарорад. Ман ваъда медиҳам. Туро худо, ӯро зудтар дастгир кун, вагарна ҷони ман дар хатар аст. Инро медонед ку шумо? Шумо дуруст мегӯед, лекин ҳеҷ парво накунед. Ӯро ҳатман Левин дастгир карда ба маҳбас мекашад. Дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. Ба ҳамин ин гапҳо ҷавоб медиҳӣ, ҷавоб медиҳӣ, Левент. Хуб мешавад. Ба худо раҳмати калон, хаста набошед. Ташаккури зиёд. Барори кор, шеф. Эй беақл, мехоҳӣ ки маро полис дастгир кунад? Ба худо агар мехостам мефурӯхтам туро. Ҷаноби Аҳмад, ягон чӣ маро гуфтед? Не, чиз, чӣ хел чиз? Намедонам, чизе гуфтед ба худо. Не, не, ҷаноби Левин, ман ҳам чизе нагуфтам. Яъне вай дар майдони кушод ҳастем ку. Барои ҳамин сару садоҳо аз ҳар тараф меоянд. Ман ҳам шунидам. Мавҷи дарё, ҳа? Ҳа, дуруст, ҳаракати мавҷҳо. Рӯз бахайр. Эй бешараф, чӣ кор кардӣ содаӣ? Як ками ист, худоё. Фаҳмидӣ чӣ хел будааст ҳиссиёте ки ҳангоми полис таъқибат мекунаду ту мегурезӣ, а? Ҳозир бо ин рафт чунон ба сарат мезанам, баъд мефаҳмӣ. Каме хомӯш бош, ҳоло нарафтаанд, набошад туро ба дасти онҳо медиҳам, баъд мебинӣ. Ту камтар он ҷоист? Ҳиҷрӣ, чӣ кор мекунӣ? Девона ҳастӣ? Ақлатро хӯрдаӣ магар? Ҳиҷрӣ, ақлатро кор фармо, писарам. Напарон. Акай Канон, ӯ моро намешунавад. Парида силоҳро гирам. Ором бош. Саросима мешавад. Нофаҳмида зер мекунад. Ӯро розӣ карда силоҳро гиред. Ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ бародар, барои як духтар ин корҳо арзанда аст магар? Мо барои ту духтарҳои зиёд меёбем. Ин ҳиҷриро бе дар нигоҳи аввал бо ҳамин духтари ҳусни девона ошиқ шуда. Мемри, напаро. Чӣ хел ишқ? Номи духтарро нашунид ку? Ҳиҷрӣ, силоҳро поён кун. Ҳам аз устодат нопурсида намешавад. Яъне ҷоиз аст, ҷоиз нест, ин худкушӣ мешавад. Аз дунё қотил меравӣ, худо паноҳ диҳад. Ба ман де силоҳро, ай ҳусни гузарон. Дуруст мегӯӣ, акай Канон. Худо аз шумо розӣ бошад. Ман бояд рафта аз устодам пурсам. Куҷо меравӣ, ҳиҷрӣ? Аз устодам пурсам. Инҷо шин, як ҷоя меравем. Биё шин. Ҳуснӣ, дидӣ, агар ин бача бо тарбия намебуд, худашро мепарон, ман кафолат бидиҳам. Ба якдигар мезебанд. Барои инҳо беҳтарин тӯйро мекунам. Бо духтар суҳбат кунанд, якдигар фаҳмӣ кунанд, ин кор ҳал мешавад. Духтарам, ин ҳиҷрӣ мисле ки барои ишқаш аз марг наметарсад, аммо ба хулосае наомадам. Ту чӣ мегӯӣ? Чӣ хеле ки шумо муносиб медонед, падар. Хайр, чӣ кор кунем? Ақаллан ин гиря мекардагашро гирем. Ба мо медиҳед? 200 лира буд? Бифармоед. Лаънати Шавкат, кори кардагашро бин. Бо ин корамон буд шавад бас. Ака, каме зудтар бош. Хайр, Ҳуснӣ, модоме ки духтарамон ин хел мегӯяд, акнун фарзандон якдигарро бинанд, шинос шаванд. Аввал никоҳ баста шавад, баъд шинос мешаванд. Никоҳ гуфтед? Ҳуснӣ, чиё мегӯӣ, а? Чӣ хел никоҳ? О, инҳо бе ин ҳам баъди никоҳ ба якдигар шинос мешаванд. Якравӣ накун, Канон, бе никоҳ намешавад. Яке аз талаботҳоям ҳамин аст. Ман туро бо ин талаботҳоят. Тамом, тамом. Пагоҳ муллоро оварда, инҳоро никоҳ мекунем. Кор тамом ва салом. Ҳиҷрӣ, ҳаётат сӯхт, тамом. Ҳунар, ман каме кор дорам, фаҳмидӣ? Бегоҳ меоям. Ба намоиш рафта назорат мекунам. Ту бошӣ, аз интернет маълумот дастрас кун дар бораи он намоиш, аз он бино. Чӣ мегӯӣ? Худат рав. Маро боз амр мекунӣ? Онал пинҳон шав, полис меояд. Аз куҷо? Дар куҷо? Ана аз он тараф. Либоси оддӣ доранд. Либоси оддӣ? О, либосҳои оддӣ доранд. Полис ҳастанд. Оф, худоё. Пинҳон шав, пинҳон шав, хуб. Пинҳон шав, ака. Эй бешараф, маро масхара мекунӣ, а? Чӣ хел масхара? Офарин, калтакелас. Медонӣ ҳамин хел не? Одам ба марг бисёр наздик аст. 5 сония барои куштани шахс кофист. Ё худоё, гуфтем каме шӯхӣ кунем, сафсатагӯиро сар кардӣ. Э, худат рафтан гирӣ. Барои никоҳи ҳиҷрӣ мулло лозим. Оҷилан мулло ёбед. Ака канун, ҳиҷрӣ худаш мулло бача, агу муллоро биёву. Ту чиҳо мегӯӣ? Ёбед гуфтам, ёбед. Ӯ бача овораи ишқаш аст. Барои ин корҳо вақт надорад. Меёбему? Ҷаноби Канъон, ҳиҷрӣ дар ҳақиқат ошиқ шуд? Ишқ ки ояд, телеграмма намеояд, хонум бону. Оҳиста оҳиста ба вуҷудатон даромада ошиқатон мекунад. Шумо намефаҳмед. Баъдан дар даруни чашмҳояш ғарқ шуда меравед. Ман бисёр ҳайрон мондам. Ин хел хостгориро дар хобам ҳатто надида будам, яъне. Ман ҳам. Ишқ мисли хоб аст, хонум бону. Нафаҳмидам. Мегӯям ки муаллима бону дар мактаб рафта қаҳва нӯшем. Майлаш. Э, духтаро, зимистон шуда, як куртаи ғафз пӯшед, намарем ба меди фасонитон. Биё, ака. Бифармоед, хонум бону, бифармоед. Ташаккури зиёд. Шавкат, барои мо 2 қаҳваи хуб омода кун, ки хастагиамон барояд. Зуд бош. Марҳамат. Тазгам одам биё. 2 таи дигар барои мо. Ту боварӣ дорӣ, ки одаме ки бо Зуҳро вохӯрд, калтакелас нахӯрд? Боварӣ дорам, амак Акрам. Вай, ин силоҳро гиред, каме нафаси озод кашам. Хомӯш бош. Корат тамом нашудааст. Зуҳроро назорат мекунӣ. Аммо памо надорад. Дар ҷояш гузор. Ҳамин ки Зуҳроро ҳамроҳи калтакелас дидӣ, шумо инҷо чӣ кор мекунед боз? Ба ту чӣ? Ба ту бояд ҳисобот диҳем? Ай, чӣ хеле набошад мефаҳмам. Хонум бону, барои ҳамроҳӣ карданатон ташаккури зиёд мегӯям. Маро хушҳол кардед. Хоҳиш мекунам, ҷаноби Канъон, чизе нест. Аввал ҳиҷриро хонадор кунам, баъдан худам худатро мегирам. Ман барои ту 40 рӯзу 40 шаб тӯй мекунам, ба худо. Биё! Биё, Шавкат. Ташаккури зиёд. Хоҳиш мекунам. Заҳри бадантон шавад. Оҳ, бисёр хубе. Метавонӣ барои Шавкат. Шавкат, Шавкат! Акай Канъон, намешавад ки ман инҷа бестам, хомӯш меистам. Рав, ошхонаро танҳо нагузор, зуд бош. Агар ман тура Канъон пора пора накунам, нома мегардонам, фаҳмидӣ? Истироҳат кунем.